сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Москав мутобиқи қонунгузорӣ агар ба назар бигирем, ҳозир қонун ба имзо нарасида. Вайни билети пулакӣ пеш аз сар шидани призов ба военкомати ноҳия муроҷиат мекунем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман видеора то охирша тамошо кунед. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълуме ки як хабари муҳима ба маълумоти шумо мерасонем. Баъдан дар идомаи барнома ба мисли ҳарвақта ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. Тамошобинони азизу меҳрубон, дар ҳамиҷа як чиза қайд карда мегзарем. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ма бозии 99 рубла рафтесай. Нафарҳое ки тамошо кардесен ҳами видеора, як дақиқа пауза кунен, бидроен билет бихарен, баъд ба ҳазур тамошо кунен. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебурояд. Сумтона дар ҳами карта партоен ва чектона дар ҳами WhatsApp рӯй кунен. Тамом. Ҳамагӣ 40 дона приз дора конкурс. Ду нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехара, моро хат ба Дубай тӯҳфааш мекунем. Ба ҳамин хотир 99 рублияи билет чанд қадаре ки шумо билети бисёр хариден ба фоидаи шумо мебошад. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Москав ба бинои нав кӯчонида мешавад. Меҳмонхонаи маъруфи Тоҷикистон дар Москав, гостевой дом, қарор аст ба бинои нави сафорати кишвар дар Русия мубаддал шавад. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд дар шаҳри Москва хитоб медонанд ки дар ҳамуҷа як меҳмонхонаи бо номи гостевой дом аз ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд дорад ва сафорати ҷумҳурии Тоҷикистона ба ана ҳамуҷа мекӯчонанд. Дар Москав намояндагии дипломатии Тоҷикистон тағйири макон мекунад. Иттилоъ дод Вазорати умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба иттилооти вазорат, сафорати кишвар дар Русия ки солҳои сол дар Москав дар кӯчаи Гранатни буд, акнун ба бинои меҳмонхона, яъне ки гостевой доми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар буриши кӯчаи дуюми Тверская Ямская, кӯчаи Чаянов, бинои 3 қарор дорад, кӯч мебандад. Яъне ки вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки ба Федератсияи Русия сафар кард, аз ҳамин лиҳоз низ сухан карданд ки барои коркунои дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия маконҳои нав дода шавад. Яъне ки ба шумо фаҳмотар бигем, агар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ба наздикии метрои Белорусская кӯчонида мешавад. Тамошобинони азиз, акнун комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. доруҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Абдуллоева нависонда. Ассалому алайкум, акаҷон, раҳмати калон шумода. Барои муҳоҷирон ёрдам мекунед. Худоё баракат ёбед. Ин дар болои сари фарзандонатон Худоё нигаҳбон шавад.Омин. ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки дар ҳаққи мо суханҳои хуб мегӯянд ва дуои хайр мекунед. Аз замин то осмон миннатдорам. Вале дар иҷа ҳастанд баъзе бадбахтҳое ки суханҳои қабеҳ менависонанд. бовар кунед, баъзе вақтҳо дилмонда мешавем, мегӯем видеоклипро бас кунем, лекин боз ба хотири ҳамин одамое ки тамошомон мекунанд ва дастгиримон мекунанд, ҳаракат мекунем ки дилмонда нашем ва ҳамарӯза видео кардан бигирем. XH нависонда. Ассалому алайкум Сорбон, худованд нигаҳбонат бошад. Баъдан масъалаи авфи въезд ягон хабари нав надорем, пешакӣ раҳмат. Не бародари азиз, оиди авфи муҳоҷирон мутаассифона ягон хабари нав шидагӣ нестай. Як каси дигар нависонда. Ассалому алайкум ака, ҳамин саволумда ҷавоб медодем, хирсан мешидам. мада статья мондагия, не ки ман не виновним, як бор суд шидам, мада домашнӣ додагиян, ман тарсидестам ки срок натиян. гуфта меган ки ба суд мешавад 19 июлда. ягон роҳш ҳастай ки суд шидагира делара Тоҷикистон бурда, мақсад Тоҷикистон бина делара. раҳмат пешакӣ. мутобиқи қонунгузорӣ агар ба назар бигирем, ҷиноят ё ки ҳуқуқвайронкунӣ дар ҳар куҷое ки содир мешавад, суд ва прокуратураи ана ҳамунҷа ҳамин чиза пеш мебарад, оғоз мекунад парвандара бигем. як каси дигар нависонда. Ассалому алайкум, фарзандам ба Россия оварданд, даведнас аз ду тараф лозим аст, мақсад падар дар Россия, модар дар Тоҷикистон, фарзанд 15 сола. бале дар ҳолате ки падару модар дар дигар ҷоҳо қарор доранд, вақте ки фарзанда ба ягон ҷо бурданӣ мешаванд,
падару модар бояд ҳатман ҳардаш давернас дода бошанд. Аминҷон нависондай: ака агар 3-4 кӯдак дошта бошӣ хизмат мебаранд? Не, хизмат намебаранд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин саволумда ҷавоб де. Падар модар гражданини РФ бошад, бачаш аз 18 сола боло бошад, дар Тоҷикистон метавонад паспорти русӣ бигирад. қонун буромадай ки мешидай. ҳозир қонун ба имзо нарасидай, вале дар Федератсияи Русия агар фарзандчам қарор дошта бошад, ба воситаи падару модараш метавонад ки паспорти Россияра дастрас кунад. Тоҷик нависонда: ассалому алайкум ака, ман 6 моҳ боз бе документ метавонам граница баромада гости кунам, запрет намезада бошам. 6 моҳ вақте ки бе документ мегардӣ ва ту граница сафар мекунӣ, дар ҳаму граница гузаштан агар ки аз ту ҳуҷҷат талаб накунанд, патент ё ки регистратсия, ҳамиёра талаб накунану ту бигзарӣ, дар ин ҳолат запрет намешавад. Дар ҳолате запрет мекунанд ки аз шумо ҳуҷҷат талаб мекунанд ва шумо ҳуҷҷат наметавонед пешниҳод кардан. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин ваини билета чӣ хел бихарем ака, як маълумот медодем, раҳмат. Ваини билети пулакӣ пеш аз сар шидани призов ба военкомати ноҳия муроҷиат мекунед. Агар ки шуморо номнавис кардан дар рӯйхат, баъдан мерен пула дар банк пардохт мекунену мерен 1 моҳ дарсҳои ҳарбӣ мехонед дар час. Тамом, ин ҳамин қадар роҳ дорад. Каримова нависондай: ака навистумне ки ҷавоб нест. Меган Тоҷикистон рафтӣ, то 3 моҳ рафта наметавонӣ РФ. Ростай? Агар ки ту ҳамчун гости вориди Россия шидагӣ бошӣ, бале ростай. Агар ки как работа рафтагӣ бошӣ, не, метавонӣ бобад 1 рӯз обратно Россия бирай. Як каси дигар нависондай: акаи Сорбон, ҷавоб де коммента. Роҳхат ба Дубай, яъне виза боша. Вақте ки шумо аз конкурси ма билети бисёр мехаред, мо бо тариқи турагентства хидмон равонтон мекунем. 2 нафаре ки билети бисёр мехарад. Масъалаи гостиница, масъалаи билети туда обратно, масъалаи визаша мо хидмон ҳал мекунем. ин ҷиҳатша ягон фикр накунед. Шумо бидроен просто билет бихарен, дастгирӣ кунед ва мо ҳам хеле иқдомора бисёртар мекунем. Як каси дигар нависондай: акаи Сорбон, ассалому алайкум, ман як зан ҳастам, як савол дорам. Ман айзалатая корона қарздорам, чанд мошид наспоридам, метавонам Тоҷикистонро бум, илтимос ҷавоб диҳед. Агар пули калон бошад, метавонанд ки барои пула наспоридагитон аз рейс шумора бигардонанд. Агар пули кам бошад, вақте ки дар аэропортам пирсидан, мегӯӣ ки мисол хай Тоҷикистонам рафтам, пардохташ мекунам. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, постоянно шумора гӯш мекунам, аммо савол метавонам ҷавоб наметен ака. Ман қатъи духтарчам Питер омадам, гости, аммо прописка надорам. Дар аэропорт рафтани Тоҷикистонда депорт намекунанд. бародарои азиз, ба хотире ки бисёр дар ин саволо ҷавоб наметиҳам, ман ҳар рӯз қариб мефаҳмонам. Як вариантае фақат. Дар аэропорт агар ҳуҷҷат напирсанд, депорт намекунанд. Агар регистратсия пирсанд, мисол пешниҳод карда натонӣ, дар ин ҳолат метавонанд ки баъд запрет кунанд. ҳалимча нависонда: ассалому алайкум ака, ман яка писар ҳастам ва документошам дорам, мара хизмат мебаранд ё ин ки не? Агар документ дошта бошӣ, не, ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавӣ, аз хизмат озод ҳастӣ. Юсуф нависонда: ассалому алайкум бародар, илтимос ҷавоб де. Ман 7 моҳ шид ягон документ надорам. Як сола буд ҳамаш буд шидай, 7 моҳ шид ҳеҷ чиз надорам. Хона равом аэропорта депорт намекунанд ё намегардонанд. Илтимос ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат. Ана ҳамин гуна саволҳоро дидастем ки чӣ хел такрорӣ бисёрай ва як ҷавоб фикр мекунам ба ҳамаи ҳамиё басай ки мо гуфтем. Пирсанд ҳуҷҷат, депорт мекунанд, напирсанд, не. Як каси дигар нависондай: одами аз ҳама зиёд чанд билет харидагиай? Нафаре ки аз ҳамада билети бисёр харидагиай, айни ҳол ай конкурси 99 рублаи мо, ҷои якумаш 250 донае ва ҷои дуюмаш ба фикрам ки 150 та ё 120 донае. Як каси дигар нависондай: салом бародар, мара видварения карданд, 14 рӯз срок доданд, ман набурам, чӣ мешавад? Дар ҳолате ки шуморо видварения мекунанд, муҳлат метиҳанд ки тарки Россия кунед. Муҳлат ки ба охир расид ва берун ай Россия ки набаромадӣ бо дастгир кардан, дар ин ҳолат метавонанд ки тра двайной ҷарима кунанд ай сари нав ва идов 10 сола депортатсият кунанд. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com